Бисмиллаҳир-раҳмонир-раҳим. Ассалому алайкум бародаро. Хоб навор аз ноҳияи Фархор аз назди дарахтҳои гелос. ҳам дарахтҳои гелосе ки мебинед, нигоҳ кунед, ҳами баҳори шинондагиай. хоб наманоинаш ҳаминҷа намқадар рият навниҳол шинондагиай ҳамаш ҷада ҳамаш гелосай. байни дарахтҳо 6 ба 6 шинондагиай. чил дона дарахти гелос шинондагиай. аз ин пара шушай не дарахтҳои шафтолу. мо ҳами дарахтҳоро канали ангур ва боғ якаи Искандар заказ карда будем ва мо равон кардан ина шинондем. ҳар кадомша ма ҳамина 30 сантиметр 35 сантиметр монду. буриш кам барои кундаш калон нашидан, аз поён барои навда гирифтан. хуби ҳами гелосо дар чиай? мо дар боғи калонмона нишон метиҳам. ҳами такпайванде ки ҳамиё кардагиай, такпайванди мустаҳкамай. ҳоз як хубиша шумода нишон метиҳам. ҳами такпайвандаш ай такпайванди олуча нестай. хоб намедонам чӣ ном дорад. такпайванди мустаҳкам да кардагиай. ҳоз ман фарқи ҳами дарахтҳоро ай дарахтҳое ки мо дигар ҷо харида будем я 10-12 сол пеш, хоб ҳози бо хушрӯтар дар навор мефаҳмонам. хобан аян дарахтҳои гелос ай. ин дарахтҳои гелос ягон тахмин 10-12 сола шидагиай. ҳози ман як хуби ҳами гелосҳои якаи Искандара ба шумо мегӯм. фарз кардем ина дарахти гелос. ҳамин дарахт бояд рост боша. қариб 80-85% ҳамин дарахтҳои ҳамҷа ина нигоҳ кунед поя мондагиай, дигар қуввати истодан надорад. гарчанде ки мо ҳамиёро бридем, торошона сабук кардем. ҳама ҳамиё ҳами гелосо бридагиай. бридем не ки ҳамин дарахтҳо қувва намекунад. сабабаш дар чие? Барое ки ҳами кундаи гелос аз такпайвандаш дида ғавзтар шидагиай. ё ҳамаш дар олучае ки олучаҳое ки худмон обични ҳастад дар ҳамун пайванд кардагӣ будай. такпайванд поён борик мешавад, болош вақти дарахт калон шид гелос ай такпайванда ғавзтар мешавад, дига ҳами қувва намекунад бардошт кунад. вақте як шамол шид, як камтар намнокӣ шид, я ҳама ҳам дарахтҳоро маҷбур мешавем ё поя бизанем ё ҳамаш чапа мешавад. хоб акаи Искандар саломат бошед. иншоалло ният дорем ягон вақт шуморо таклиф кунем ба ин боғмон. хоб аз наздик бо шумо ҳамсӯҳбат шем. боқӣ дар паноҳи худованд бошед. метавонем бо дили пир аз акаи Искандар дарахтҳои басифат ки ба шумо 10 сол 20 сол хизмат кунанд метавонем ки заказ кунем. хоб дар оянда ранги мо ба душвориҳо хоб рӯбарӯ нашем.